Сархати хабарҳои муҳим. Ширкати масъулони Брешнои Афғонистон дар ҷаласаҳои Каса ҳазор дар Душанбе. 81% кӯдакони муҳоҷирон ба имтиҳони забони русӣ роҳ наёфтанд. Ва Путин ба музокироти Украинаву Русия намеравад. Рӯзатон ба хайр бошад, бинандаҳои азиз. Ба барномаи Навиди Бомдодӣ хуш омадед. Давоми чанд дақиқаи баъдӣ шуморо бо охирин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон ошно месозем. Имрӯз панҷшанбе, 15 май. Як ҳайат аз ширкати энержии Брешнои Афғонистон, ки ҳоло зери назорати гурӯҳи Толибон аст, бо сарварии Абдулборӣ Умар, раиси ин ширкат, ба Тоҷикистон омадаанд. Онҳо дар ҷаласаи шӯрои байниҳукуматии лоиҳаи минтақавии интиқоли нерӯи барқи маъруф ба Каса ҳазор, ки имрӯз дар Душанбе баргузор мешавад, иштирок мекунанд. Дар ин бора сомонаи Вазорати энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон хабар додааст. Ба навиштаи манбаъ, дар баробари намояндагони Афғонистон инчунин ҳайатҳои Қирғизистон, Покистон, масъулони Бонки Исломии Рушд ва дигар сохторҳои молӣ дар ҷаласаи Душанбе ҷамъ омаданд. Каса ҳазор як тарҳи байналмилалиест, ки чанд сол пеш иҷрои он бо кӯмаки Бонки Ҷаҳонӣ оғоз ёфт ва арзиши он беш аз 1 миллиарду 100 миллион долларро ташкил медиҳад. Бар асоси ин тарҳ, хати баландшиддати барқи 750 километрие сохта мешавад, ки аз тариқи қаламрави Афғонистон мегузарад ва ба Покистон мерасад. Ҳукумати Толибон, ки расман эътироф нашудааст, баҳори соли 2024 созишномаи Каса ҳазорро имзо намуд ва иҷрои ин тарҳ, ки бо сабаби ноамниҳо дар Афғонистон ба таъхир афтода буд, аз сар гирифта шуд. Мақомоти тоҷик навиштанд, меҳмонҳоро бо зеристгоҳҳои 1300 мегаваттӣ дар мавзеи Сангтудаи ноҳияи Кушониён ва нерӯгоҳи барқи обии Норак ошно мекунанд. Танҳо 19% кӯдакони муҳоҷирон дар Русия иҷозаи супоридани имтиҳони забони русиро доштанд ва боқимонда 81% онҳое, ки ҳуҷҷат супориданд, гӯё бинобар пурра набудани ҳуҷҷатҳо, аз ҷумла маълумоти бардурӯғ дар ҳуҷҷат ё набудани ҷойҳои холӣ дар мактаб, рад шуданд. Хадамоти федералии назорат дар соҳаи маорифи Русия гуфт, дар маҷмӯъ наздики 2000 кӯдак барои имтиҳони забони русӣ муроҷиат карданд ва танҳо 335 нафар барои санҷиш иҷозат дода шуданд. Санҷиши донистани забони русӣ барои фарзандони муҳоҷирон дар Русия, ки мехоҳанд таҳсилро дар мактабҳои русӣ идома диҳанд, аз 1 апрели соли ҷорӣ ҳатмӣ шуд. Бар асоси он, фарзандони муҳоҷирон бе донистани забони русӣ ба мактабҳо пазируфта намешаванд. Пештар Думаи давлатии Русия бо нашри натиҷаҳои як таҳлил гуфта буд, 41% фарзандони муҳоҷирон дар ин кишвар бо забони русӣ мушкил доранд. Муҳоҷирони зиёд аз кишварҳои Осиёи Марказӣ, аз ҷумла Тоҷикистон, қаблан шикоят карда буданд, ки дархости онҳо барои қабули фарзандонашон ба мактабҳои Русия рад мешавад. Ҳамасола рӯзи 18 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии осорхона ҷашн гирифта мешавад. Дар Тоҷикистон ҳам бо баргузории маъракаҳои гуногун аз қабили шаби дар осорхона, ки ба сокинон имкон медиҳад ройгон аз осорхона дидан намояд, қайд карда мешавад. Дар робита ба ин сана мо аз сокинон ва меҳмонҳои пойтахт пурсидем, ки охирин маротиба кай ба осорхона рафта буданд ва ба назарашон ба осорхонаҳо киҳо мераванд. Посухҳоро якҷо мебинем. Синфи ҳашт будан унда рафтагим. Баъд 2017 наберон қади рафта будем. Ин ҳамиҷа буд ку. Ин пеши ай буд ку. Садбарг музей мегуфтанд шояд. Ау осорхонаи нав нарафтам. Сумкам пур чизи музейгӣ ай намиҷа. Ҳуш кунам, чизи музейгӣ бас ай хина. Барои чӣ осорхона намерем? Осорхона ҳам Ҳулбук дорем, ҳамҷа медурем, тамошо мекунем. Қалъаи Ҳулбук. Ҳамҷа медурем, ҳар ҳафта монда тамошо мекунем, мебинем. Чизои бобомона, бобогиёмона шинос мешем. Баъд китобам мехонем, таъриха бисёр медонем. Ҷода вақт надорем рафтанда. Кор, зиндагӣ. Охирон маротиба мумкин як сол шида бошад, нарафтам. Кадом осорхона рафтед? Осорхонаи миллии Калон. Дига нарафтам. Хулоса, дар оҷа ҳама ёдгориҳои таърихӣ, ҳама осорҳои гузаштагонамон, ҳама чизое ки дар аввал гузаштамон буд, ҳамон чизои ҷой доранд, чизои маънавӣ да. Охирон бор 7 сол пеш рафта будем. Осорхонаи миллии Тоҷикистон дар назди парчам. Аҳа. Мо кӣ будем, кӣ шидем, куҷо рафтесем, надонем ояндара. Мегам ба таърих назар кардан дар корохе. Таъриха ки надонем, ояндара сохта наметонем. Будани осорхонаҳо хеле муҳим аст. Мардумро зинда месозад, ҷавононро зинда месозанд, мефаҳманд ай таърих ва историяи худшон. Хеле муҳим аст барое ки ҷавонон, мисол шахсоне ки мехоҳанд муаллим шаванд, дар давлат кор кунанд, аз гузаштагон бархурдор мешаванд ки чӣ гуна онҳо давлатдорӣ карданд, чӣ гуна аз таърихашон, яъне рафтору давлатдоришонро хеле хуб меомӯзанд ай таъриху история. Ба фикри ман ҷавонон камтар мераванд, туристҳо бисёртар мераванд. Ҳайати Русияро дар музокирот бо Украина, ки қарор аст имрӯз 15 май дар Истанбул баргузор шавад, на Владимир Путин, балки ёвари ӯ Владимир Мединский роҳбарӣ мекунад. Ӯ соли 2022 низ ҳайати музокиротро роҳбарӣ мекард. Дафтари матбуоти Кремл хабар додааст, ки ба ин ҳайат ҳамчунин муовини вазири корҳои хориҷӣ Михаил Галузин, сардори сарраёсати ситоди генералии Русия Игор Костюков ва муовини вазири дифоъ Александр Фомин шомиланд. Қаблан Владимир Зеленский, раиси ҷумҳурии Украина, аз президенти Русия Владимир Путин талаб карда буд, ки дар музокирот ширкат кунад. Дар акси ҳол гуфтушунид сурат намегирад, вале баъдан мавқеашро нармтар кард. Нимашаби 11 май президенти Русия Владимир Путин аз Украина талаб кард, ки дар Истанбул мулоқоти мустақим барпо шавад ва Зеленский ҳам ваъда дод, ки шахсан омада бо Путин мулоқот мекунад. Трамп баъди ин гуфт, ки метавонад дар ин мулоқот иштирок кунад, аммо бино ба навиштаи расонаҳо Марко Рубио, котиби давлати Амрико, ки мебоист рӯзи панҷшанбе вориди Истанбул мешуд, танҳо рӯзи ҷумъа ба Туркия сафар мекунад. Охирон гуфтугӯҳои Москва ва Киев соли 2022 маҳз дар Истанбул баргузор шуда буд ва он бидуни натиҷа ба анҷом расид. Имсол дар миёни кишварҳои ҷаҳон Ӯзбекистон шумори бештари лотареяҳои грин-карт ё ҳаққи иқомату кор дар Амрикоро бурдааст. Дар маҷмӯъ 5564 шаҳрванди Ӯзбекистон барандаи корти сабз шуданд. Дар ҷои дуюм Алҷазоир аст, инҷо 5526 нафар баранда шуданд. Дар кишварҳои дигари Осиёи Марказӣ ҳам шумори ғолибони грин-карт ба садҳо нафар мерасад. Дар Қирғизистон 3095, дар Тоҷикистон 2982, дар Қазоқистон 2004 ва дар Туркманистон 2010 нафар дар лотарея дастболо шуданд. Дар ин бора 13 май маркази консулии Кентаки тавассути сомонаи расмии барномаи грин-карт хабар додааст. Дар маҷмӯъ дар саросари ҷаҳон имсол 131060 нафар барандаи корти сабз шудаанд. Вале таъкид мешавад, ки виза барои бурдани корти сабз аз ин шумори мардум танҳо ба 55 000 нафар дода мешавад. Грин-карт санади расмӣ буда, ба шаҳрвандони хориҷӣ имкони кору зиндагии қонунӣ дар хоки Амрикоро фароҳам мекунад. Ин санад роҳро барои гирифтани шаҳрвандии Амрико ҳам боз мекунад. Бахши як рӯзи таърихро ҳамроҳ мебинем, то аз муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ барои имрӯз бехабар намонем. Бо қарори ҳукумати СССР 15 майи соли 1945 дар шаҳри Табошар, истиқлоли имрӯзаи вилояти Сухт, корхонаи истеҳсоли уран таъсис шуд ва барои муҳаррики мушакҳои баллистикии шӯравӣ ашёи хом тайёр мекард. Маҳз аз ҳамин уран нахустин бомбаи атомии СССР сохта шудааст. Ҳоло дар ҳавзаи кони урани собиқ ва атрофи он 5 анбори партов ва кони бозмондаи уран бо ҳудуди 55 миллион тонна моддаҳои дорои радиоактив нуҳуфтааст. 15 майи соли 1992 созмони Паймони амнияти дастаҷамъӣ таъсис ёфт, ки онро ниҳоди низомии таҳти назорати Русия чун талоше барои таъсиси созмони низомии ҳамранг бо НАТО медонанд. Чанд кишвари собиқи Шӯравӣ, Арманистон, Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Русия ва Беларус узви он ҳастанд. Соли 2022 дар авҷи саркӯби эътирозҳои мардуми Қазоқистон нерӯҳои СПАДро даъват кард ва аввалин мавриди ворид кардани нерӯҳо ба қаламрави кишвари узв чун талоши сӯистифодаи ҳукуматҳои худкома барои саркӯби норизоятҳо интиқод шуд. 15 майи соли 1910 шоири халқии Тоҷикистон Боқир Раҳимзода таваллуд шудааст. Ӯ 69 сол умр дид ва дар ин муддат даҳҳо маҷмӯаи ашъор, чандин драма эҷод кард ва ҳам бо маҷмӯаи саргузаштҳои соқиаш барои ҳунари зарофатгӯиҳояш ситоиш шуд. Наслҳои имрӯза Республикаи ман, шаҳри Дилорои Душанбе, дар лаби обе ва дигар шеърҳои ӯро аз оҳангу таронаҳои маъруф хуб мешиносанд. Субҳи имрӯз Бонки Миллӣ 1000 рубли русиро ба 129 сомонӣ, 100 евро ба 1167 сомонӣ ва 100 доллар 1039 сомонӣ муқаррар кардааст. Бинандагони азиз, инҷо расидем ба поёни барнома. То фардо хайр, Худо нигаҳдор.